Последнее время через телеграмма мошенников беҳад зиёд шудагиянд. Аввал сторисҳои актуалнира би мошенник нависаги номаш ҳамуро хушрӯ тамошо ки чанд намуди мошенникиро уже фаҳмондагиам. Як намуди мошенники ҳамее ки ссилка да директи телеграмтон рӯй мекунанд. Вақте медироин да ҳамуҷа тамом ба ҳами телеграми шумо зулом мешид. Медироин ҳамаи чизои шуморо мегиранд, да ҳамун шиносову да одамои шумо ҳарчи нависта равон мекунанд. Бо як намуди дигааш ихе да ҳар хел чатон медироянд, типа объявление мепартоянд ки мо билет мефурӯшем, билети самолёт. Мисол ту медирои давай менависи, ту навай мешиноси, навай дидагӣ, на ҳеҷ хел. Ту намедонӣ ки ҳамон одам рост мега, дурӯғ мега. Назар ба як кас дига дурӯға 2000 кам мондагӣ, ягоне билети вай худаш нархаш ҳамин нестай. Ту вай мехарӣ чиза ранге ки як видеоро дидем 30 нафара фреб кардиянд. Ту вай чиза мехарӣ, و چند جورای دیگه تمیاری بعدی وای همه در سری تو میزنن برای که تو وردی که هم آدم چه خیل کنیم فریب نخریم ای باید تو اویاکسای مشناختگی را قطعش کار کنی ای آدمی مشناختگی بگیری همون چیزا آدم مشناختگی تو ای همویه که ما میشناسیم شه مثلا اویاکسای آلبوم قطعی ما خودم کی جای رفتم کی رفتم فقط همون اکدا روی میکنم صورت پاسپورت دنیا همش میره سومش هم رویش میکنم میگره جینگس میتیام все ҳози билет электронӣ шудагӣ ҳамин қакор ҳатман дар видео лайк монед дар ҷуръатонам равон кунем бигзор ҳеҷ ка фреб нахӯрад.